Соат дамо 1:55 шавай рости гап ман хол набурд гуфтам як видео барои ютуб ман запис кардам чӣ хеле ки мебинем мо 0 сделка кардагем. Дар ин видео бародаро камтарак музыка мешавад ба сабабе ки сарма ором карда кор кунам ва подписатсия канал лайк аёто наброред минус плюс ҳама чира нишон метем ва мебинем дар шав яъне чӣ хеле рынок кор мекунад ва ҳамеша мебинем. Так что сар мекунем постаратся мекунем брим. Пара ОДЧФ ОТС медром чӣ хеле ки мебинем дар ҷа ба калой скопления рафтесай дар ҳамин ҳолат ман чӣ кор мекунам иҷа ошибкаи дромадана хай ман медром шитоби шумо бибинед 3 дақиқа тарафи боло медром лекин ман ошибкаи дар ҷа дромадам ине момент ҳама пропускат кардам бояд ай ҳамин момент медромадам мақсади гап барои ҳамон нигоҳ мекунем чӣ мешавад результати якум сделкамо ва дальше ягон пара эҳсос ёфтам ман анализи хидмат мегзаронам пара намешавад дар ҷа нисходящее ва я бор максимум ҳамин параро бинем дар ин ҳолат мо ду точка дорем дар ҷа мешавад пробития ба кадом сабаб ба сабабе ки ай нисходящи трен омадагӣ ба сходящи дар ҷа задержание цен нашидагӣ ва ҳозир ҳолати ҳамин калидор омадан дорад лекин перед последни свечара чӣ хеле ки мебинем ай ҳамҷа разворот додагӣ якум сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид ман гуфтам 3 дақиқа мегирам ки 1 дақиқа гирифтаи времени мара хай 2 дақиқа не 3 дақиқа вибр мекунем якумаш гузашт ва дим сделка ман дар ҳамин пара медром 3 дақиқа тарафи боло медром ждат мекунем барои чӣ боло медром барое ки ин свечара дидем айҷа омад ва откат до тарафи боло яъне ҳамин линияро пробит кардан камтарак қӣл шудагӣ лекин ин метавонад пробит карда ценаи мо метавонад то инҷаро фуромадан ва дар не шимшакша мебинем чӣ кор карданаш мумкин аст таймфрейми 5 минута мерем таймфрейми 5 минутада чӣ хеле ки мебинем объём дод ай поён тен шуд ин свечаи навмон сар шудагӣ дидем 1 минут монда лекин мо 3 дақиқа дромадагӣ ждат мекунем чӣ шудани сделкамона дар ҷа ҳамина агар ихе рӯи технический анализ бигирем нисходящи направление шудагӣ дар 5 минута яъне дар 5 минута чӣ хеле мебинем трен поён рафтаст максимума обновид кардагӣ аҳамият диҳенда як бор обновид кард ду бор обновид кард ва ина сеюм точкаи обновид дар ҷа метавонад обновид накунад пробития шавад ҳеҷ гап не мо чӣ кор мекунем дар ин ҳолат як баробар зиёд мекунем просто ягон пара дига ёфта сделкаи худмонро мегзаронем ва ждат мекунем ҳоли 1 минуту 44 секунд ҳастай чӣ хеле ки мебинем направление тарафи поён шудеса инаи калидори мондагии ман ва ҳамҷа ҳозир резкая пробития нижний шава ҳамин свеча ҳамин хел дальше объём шава боло рафтани и уже вряд ли мешавад барои ҳамин ждат мекунем и топша ва ягон пара дига кофта ҳамин аед цени айда гирифта будем якумша куҷода гирифтем АУД-ЧФ да АУД-ЧФ мо чӣ хеле ки мебинем боло ҳаракат кардеса ба кадом сабаб боло ҳаракат кардеса ба сабабе ки поддержкаша омад обновид кард ак бояд сопротивлениеша обновид кунад чӣ хеле ки мо мебинем последний раз обновид кардагӣ инами калидора ценаи мо метавонад то ҳамҷара омада обновид карда ва ҳамчунин метавонад разворот дар ин вақт мо бояд чӣ кор кунем мо бояд вақт яъне сонияи худмонро вибр кунем ки дар ҳамин течени ҳамин қадар сония ҳамин боло рафтан метавонад ҳозир ман мера ждат мекунем камтарак я поён биёяд баъд медром 3 дақиқа як баробар зиёд карда медром тарафи боло ана якум сделкамонро мебинем чӣ гап шуд якум сделкаи мо пробития шуд яъне линияе ки ман монтагӣ будам ҳамун линияро пробой кард ҳеҷ гап не объём свеча ва дар ин калидор чӣ хеле ки мо мебинем ин точкара вақти дромаданаш да
барои ҳамин калидор стабилний. Получается як та разворот дод, баъди ин свеча уже пробой дод. Ҳеҷ гап не? ман чӣ хеле ки гуфтагем дар ютуби ма фақат видео чест меброям, минус плюс и так далее. барои ҳамин кор карда мегардем. чӣ гап шуд? Якам сделкамон гузашт, дигимаш нагузашт в итоги. Ва ина сделкамон чӣ хеле ки мебинем ба плюс ба анҷом расидааст. Ана сделкаҳои динангии шавинаи ма буд, яъне дар прямой эфир шидаги буд. Ина рӯз ман нав кора сар кардагим. Динамо плюси $4,500 рафтем, ай $4,500 1300 слив рафтем, кора бас кардем. ва чӣ хеле ки мебинем объёми соз додеста ва ҳозир разница пунктша мебинем чанд дод. плюс 80. Панҷ минутаро мебинем чӣ гап шуд. 5 минутада объёми соз шуд. ма ҳозир як кор мекунам. Дина $4,500 кор кардем, 1,5 слив рафтам. ҳозир коре мекунам ки ҳамин 1,5 восстановить кунам дар пеши чашми шумо. Барои ҳамин разгон депозит кати медаромада иҷа 150 бигузара 333 мемонам ва мебинем ай ҳамин чиз чӣ кор кардан мумкин аст дар соати почти 10 шаб. Объем в целом неплохо. Барои ҳамин мо бояд ждать кунем. ва пули коркардагии ҳамирӯзаро вивода мемонем ва дар телеграм канали ма меброяд ки ссилкаш дар ютуб канали ма аст. мо ждат мекунем. Ин сделкамон гузашт ба плюс ба анҷом расид. ва ҳамин пара ма 3 дақиқа поён медаром. лекин ранни входаи бояд шумо ина ошибкара накунед. мақсади гап боз ин метавонад 1 минуташда биёя ин эҷаро обновит кунам. дар ин случай бояд ман разгон бабдорам. агар ки шумо разгоно нағз набинед, ин чиз шумода дар кор нестай. яъне шумо ждат кунед точкаи основной хати мондагӣ. ба бисёро савол мекунанд ка хатора чӣ хел мемонем? Хатора бародаро аввал аз чӣ сар мекунем? ай линия сопротивления мо, яъне кадом раз последний раз обновит кардаги территория ай ҳама баланди моро чӣ хеле ки мебинем ай ҳама баланди моро ин инҷа да обновит кардаги буд ва дига натонист, яъне ин калидор хеста натонист. ба ҳамин сабаб ба иҷа боковой накопление рафтаги. а поддержкарам ҳамчунин мебинем дар ки ҷо именно цена омадагӣ гаштагие тарафи боло ё поён ай ҳамин урвино тома мемонед. чӣ хеле мебинем перед последний свеча, яъне тен разворот шуд ва ишам дар ҳамин ҳолати разворот қарор дорад. яъне дар ҳамҷа мумкин аст бо як бори дига поён биромадан уже опасная зона мешавад, запрещённая зона. мақсади асосии ман дар ютуб шуморо ёд додан аст, яъне азарт чтобы шумо нарен ва вовремя ждат кардани ҳамун точка аст. мақсади ман ҳамин аст ва барои ҳамин чизе ки меброяд бе монтаж меброяд. ба фикри ман барои ин музикаи мондагии ман мегира ютуб чорни мекунам видеора. хай пасараса мекунем ҳамин моментҳоро чӣ хел избежат кунем аз ютуб.
ҳозир биё агар иҷара я бор гап навид кунам бо я борга ман поён медорам боло намедорам барои чӣ ки ин аи тен аз значения слабост ҳамин направлениеро нишон десте. тои гузаштана мо ягон пара яга бинем может моменти зур биёем. Чӣ хеле ки гуфтам дар ҷа разворот мешавад, разворот шуд бародаро, дар ҳамин ҳолат ман 3 дақиқа боло медорам. Просто мо ждат накардем дим точкара да Audi K2 тест. Агар ждат мекардем, айнеми разворот медромадем. По итогу разворот шудаге ман барои ҳамин дар ҷа 3 дақиқа боло дромадам. Лекин ин чиз метавона неплохо повлият кана дар сделкаи ман. Барои чӣ? Барои ки ин метавона да инами калидор свеча дальши рафтан мегира ва сделкаи ман намегзара ташне. У сделкамон чӣ хеле ки мебинем ба плюс ба анҷом расид. Разницаи 203 пунктати и хороший разницаи ва ина иша ждат мекунем. ва мерем уҷара мебинем чӣ ҳолат шуд Audi Чефо тезда. Audi Чефо тезда обновид накард, яъне мо метавонистем инҷо бидроем, лекин мо да ин чиз абсолютно дар кор нестай. Барои ҳамин пасаратса кунем, эмоциятона биқапен, сари холида ҳама вақт кор кунен. И хеле не ки азар да бирен, гапи соф чуҷа пуҷара гӯш кардан, мақсади гап ки о тезда сум кор кардан намешавад, и хел у хел бо чизе чақчақ гап чап мекунанд ку. Хеле одамора мегӯянд ку одаме ки намефаҳма як чиза қатъи вай спорит кардан бесполезне. Худаш кора кардан наметавонад, баъд магарам ки мардума ба роҳи дуруғ бара. Яъне ОТС ни выбиржавии торговля, яъне котировкаи стария. Маънои ҳамира ҳама одам худаш медона. Лекин графики ОТС анализ кардан ай реални парада қимтаре. Барои чӣ? Барои ки даиҷа волатилность бисёре. Даиҷа мо намедонем дани ҳолат дар ҳамин направление, яъне уровень ина 0.5636 чӣ гап шудаги ҳамин вақт да. Реални пара чӣ хеле ту медонӣ уже курс дани время да кадом ҳолат қарор дора ва рӯи курс торговаться мекунем ки ҷо рафтанша. Барои ҳамин на вкус товариша короче ҳамхели гапи чап. даиҷа чӣ хеле ки мо мебинем чӣ гап шудагие. Даиҷа як бор пробой шудагие ва ҳозир инро ман камтара калон мекунам, чтобы шумо да яснитар бошад. Иҷодам боковое накопление, лекин мо бояд бинем куҷоро последний раз обновид кардаги буд ва куҷоро не. Последний раз ин калидорро обновид кардаги буд ва ин калидорро максимум шуд. Ва дани ҳолат свечаи мо яъне тен додеста. Ай кадом тараф тен додеста? Ай тарафи поён боло тен додеста. Дар ин ҳолат мо 1 минутаро мебинем, агар дар ҳамҷа сделка карда шавад мекунем. Значит 1 минут ҳамин пара ма тарафи боло медорам. Ба сабаби чӣ? Ба сабаби ки дар уҷа тен ҳастай ва ин энди свеча объёмнее. Лекин метавонам анализи мада ҳамин 1 минут вақтам нараса. ҳеҷ гап не, дагон кати медроем. Чӣ хеле ки мебинем Audi K2 тест марам ба плюс ба анҷом шуд, плюс 79 пункт. Яъне чизи хела хубай ва дар ин ҳолат чӣ хеле ки мебинем 1 минута свечара объёми хуб додагия ва направлениеша алиш кардеста тарафи боло стремится кардеста ки биёя ҳамин хати мондагии мара яъне як бор касатса куна ва течени чанд минут касатса мекуна. ира мо толка дар ҷо фаҳмида метавонем, дар 5 минута фаҳмида метавонем ки оё натуре ҳамиҷа мақсад стабилни свичҳо шудеста ва метавона ҳамон тараф рафта, ё ки метавона калидорша изменит кунад. Чӣ хеле ки мо мебинем уже свеча непонятно ба тен будшудаге. Барои ҳамин дар ин ҳолат мо ягон ҷо намедороем то инами свеча подтверждания того что боло рафтана накунад. Ана сделкаи мо Audi NZD OTS нагзашт. Дар ин ҳолат мо чӣ кор мекунем? Гуҷо шуд ами Audi NZD OTS ин эҷа шуд, ин эҷа дай. Чӣ хеле ки мебинем нагзашт ва ҳамин параро ман ждат мекунам то инами тена диден биёя 3 дақиқа вибр мекунам. ман 3 дақиқа вибрш мекунам, тарафи боло медорам. Хай ҳозир медорам камтар зарар дромадагим, ягон каза савед наметам. Бояд ман ҳамин максимума ждат кунам. шумо пасаратса кунен ҳамхели ҳолатода илтимос ждат кунен чӣ гап шуданша. Видео ба фикри ман дуру дароз мешавад, лекин мо
дар ниҳолат $438 плюс нишон дӯсе, леки иҷа мо 4 сделка кардаги нестем ку 1 2 3 4 5 сделка кардагем, значит абнави чидаги нестай 2 сделкаи мо. дар ҳамин ҳолат ман чикор мекунам? Максимум дар омад расид, ягон кнопкара намеҷиқам, просто ждат мекунам. ҳамиҷа ман $777 мекунам, депозити ман мераса ва шуморам коре кунем ки ай рӯи депозиттон торговаться кунем. 3 дақиқа бо тарафи боло медурам, поён не, яъне инера перекритияш мекунам. барои чӣ ман боло гирифтестам, ҳамира поён не, барои чӣ ки ман уверенам дар анализи худам ки ҳамин чиз боло мерава. раз тен шуд, ду тен шуд, дар иҷа разворот шуд, дар иҷашам разворот шуд, дар и точка нав ҳами калидор дуромадаге, значит бояд ценаи мо дар ҳами калидор мо удерживаться шава. чӣ хеле ки мебинем дар ин иҷарам ценаро удерживать кардаган. максимум и тогҷура фромадан метавонад то инам иҷара, максимум фромаданаш то ҳамиҷае. пробой шудан мумкин ае, барои пробой шуданам бояд свечайни хеле, чӣ хел бигӯм шуморо ба забони тоҷикӣ, свечаи бетонно-железни бояд бошад. чӣ хеле ки мебинем дар ҳамин калидор фақат тен шудаги ина 1 2 3 4 5 6 и даже 10 минута свечада фақат тен шудаги, не толка 1 минута, 10 минутада фақат тен шудаги. ждат мекунем ва ҳозир ман мебинем разницаи чанд пункати ҳамин сделкаи мо вай кадеседа, разницаи 17 пункати плюс минус, ва инами якм гишта уже мақсади гап сомнение ҳастае ки вақт намераса ва гузаштанаш вряд ли. аи стремиться кадесе ки но калидори ки ма гуфтагим як бор ҳамро обновить кунам полностью, ва ҳеҷ гап не. ждат мекунем 1 минута 30 секунд дорем. ман боварӣ дорам ки бояд вақти вибр кардаги ман бираса. обновить кард. пас тараса кунем ки перекрития кати вақти кор кардем бояд ҳар як перекрития шумо вақтон бираса. якм сделкаи мо нагузашт ва диҳимаш 44 секунд мондаги. ҳозир нагзарад, яъне нами 36 секунд нараса разворота, бо ма гиҷо медорам, тарафи боло медорам. мақсад уже перекритияи серьёзни кати медорам, плюси худма ма иҷа боварӣ дорам ки мегирам. ва ина ҷа ждат мекунем 3 дақиқа вибраш мекунем, тарафи боло медорам ма. сетада уҷа гирифтам, бояд сетада иҷа бигирам. сетада намераса, чӣ хеле ки мебинем депозити ман намераса, барои ҳамин мо чӣ кор мекунем? иҷара максимум мекунем, купит мекунем, тамом, штат мекунем. вақти мо нарасид, барои ҳамин бояд сари ором кати воспринимат кунӣ. чизе ки дар ютуб канали ман бо такрор мекунам, меброя реальни меброя. хеб нагузаштагиёмо вай кунам, мумше ошибкаома бибарам ягон хе финтиш кунам, не, конкретно чизе ҳастай ҳаморо ман бояд нишон медиҳам. вақт нарасид и ягон ҷои мақсад глобалниш нестай. ва обновить кард ҷои мехостагии мара, тамом. чтобы ҳамхеле ошибкора шумо допустит накунед, шумо бояд ждат кунед то охира цел точка биёяд, мегирам, точка наомад, намегирам. инам чиза агар шумо вай кунед, соблюдат кунед, боварӣ дорам 99% шумо плюси худтона ай ҳамун парае ки анализ кардаген точкатона мондаген мегиред. чӣ гап шуда иҷа? дар иҷа 333 ман нагузашт, яъне қариби $1000 нагузашт, ба иҷада 1400 2100. дар и точка ма чанд мондагим получается 2100, қариби 4000 ё 5000. хайхтон ҳисоб кунед чанд мондагим ма.
ҳамин сделкотона пунктоша S5 нигоҳ кунед, яъне 5 секунда свечада и чиз бо идеални бадайда, яъне уверенности анализи шуморо доданша нишон мета. чӣ хел шумо анализ карден, оё дуруст карден, оё нодуруст карден. чӣ хеле мебинем инами свеча, яъне касатся кард, ба дальше уже тен дод ку ждат мекунем. инаи сделкаи ма даи калидор ма сделка накардам, ина сделкаи ма аиҷа сар мешидиям. барои ҳамин ждат мекунем чанд минуташ мондай, 1 минуташ мондай. и охирон сделка мешава. мо рынка проверка кардем, соати 2:16 чӣ хел кор мекунад. инами мегзара, ма уже грандиозни плюси серьёзни даем. мақсади гап уже зиёда ай $1000 ба фикри хели шахсии худам кор кардагим. возе обновид мекунем, мебинем дар YouTube шумо подписатсия кунед ва уведомлениша гирон кунед ва меня хтона дар комментария бинависен ки акай умар дагиҷо ошибка кардӣ, нашоти ошибкаи ман пасаратсия кунед, шумо мара багед. мақсади гап ма қатъи шумо акрити одамам, чизе ҳастай ҳамуро нишон метам. чӣ хеле мебинем сделкаи мо ба плюс ба анҷом расидиса бародаро, ҳамаш гузашт. чанд сделкае ки мондум гузашт. агар ки ҳозир ина проценти кам додистай, яъне чанд сум 640 чанд леки ё 714. ҳозир ина мира мо обновид мекунем. агар ки маро буга ки минус дай, дар ин ҳолат чӣ хеле ки мебинем, мега 11 сделка кардаги минуси 2585. ҳозир амира обновид мекунем ва мебинем мо плюси чанд доллар шидем ва пасаратса мекунем ки сари ма ҳами пула вивод кунам ҳамаша дар пеши чашми подписчиком. телеграм канали маро бидонед, обуна шавен, вивод мекунем ва мебинем чанд сум фоида дидем, чанд сум зарар дидем ҳамаша. ҳозир агар ки дар ҷар мара минус нишон мета, мо бо дальши сделка мекунем, чтобы минус мона покриват кунем. иро обновид кунем. обновид наштесе камтарак ждат мекунем бародаро ва ҳами парара як бора ки дига дида шава боз сделкада медроем, ба шарте ки агар даҷа минуси шуд. чӣ хеле мебинем шикарна плюси $2377 итоги кори ма, яъне $1500 ки ма хостум динангима, яъне ма дина плюс дабудам итак $4500 подписчиком медонанд, лекин $1500 нағмабозӣ кардем, сделка бисёр шуд, $1500 ай фоида, яъне мо слив кардем, лекин шукронаи Аллоҳ плюси ина рӯз 2377, значит ҳами $1500 фоидаи динангима минус кунем, дина ма итак $3000 фоида дидагим, ина в итоги ҳисоб кунем $5377 ма плюс даем. тичени як суткада дар трейдинг пул кор кардан мешава, ба шарте ки ту мақсадта бимонӣ. дар трейдинг боло поён чӣ хеле ки блогерҳо шумо да мегӯянд и хеле сум кор кардан намешава. бояд ту психологияи трейдинга бифаҳмӣ ва вовремя останавливаться карда битунӣ хита. барои ҳамин обод бошед, зинда бошед. видео дуру дароз шуд. дар панои Аллоҳ бошед.